استفاده نداره خطا نیست آخه یکم جوی چشم نیست حوزه او اوقات گاز رفته سه گاز دا میکنیم. дар маҳаллаи файзбахши шаҳри турсунзода наздики 10 рӯз аст ки барқро қатъ мекунанд. сокинони маҳалла мегӯянд дар як шабонарӯз тақрибан 9 соат ба барқ дастрасӣ доранд. чизи одди томати ки мехарӣ мисол дар холодильник мемонӣ сафед мешава болшак холодильник бароям қайки ҳам чиз тозаак беста ҳалолак бихӯрӣ вақти даиҷа сафед чи дигар чӣ кор мекуниш? барқи манзили Сабоат Ҳакимоваро дар соатҳои гуногун қатъ мекунанд. ӯ мегӯяд зиндагиаш душвортар шудааст. ира иҷа мемонам ихел ҳар рӯз ҳолим ҳамияй инол хокистарошно гирифтай дега мемонам иҷашда қарабоира мемонам баъд алова дар метам аёҷаш ош авқот макан мегирим ҷошда оби торат чой тайёр мекунам баъд мехӯра фарзандам то свечидана. Сабоҳат таъкид намуд чун барқ нест хонааш низ сард аст. уже да гулакам ҳозӣ на грипп шид таст накардан ак нав хифа рафтани оби бинӣ сар шида. искандаршоҳ саидов ҳафтаи равон маъракаи хонадоршавии духтарашро барпо карданист вале қатъи нерӯи барқу набуди захираи ҳезум ӯро ғарқи андеша намудааст. ҳамин мо мурдагием дига бесиветем боли дар маъракаи хисандӣ бо ин маърака набоша барои як хурд хӯрокта меёви сарфантам як поля чой каанш проблема не. бебарқӣ соҳибони баъзе коргоҳҳоро низ ба ташвиш гузоштааст. бардаримона нестекем мошина омадагиамҷо чихтан. қатъи барқ на танҳо дар навоҳии марказӣ балки дар дигар минтақаҳои кишвар низ ҷорист. сокинон бо ирсоли аксу видео ба радиои озодӣ аз қатъи нерӯи барқ дар маҳаллаҳои худ шикоят мекунанд. вале нозирҷон ёдгорӣ сухангӯи ширкати барқи тоҷик мегӯяд лимит ё маҳдудияти барқ ҷорӣ нашудааст. ба гуфтаи ӯ қатъи нерӯи барқ ба гузарондани корҳои таъмирӣ дар хатҳои баландшиддати барқ рабт дорад. дар тоҷикистон маҳдудияти интиқоли барқ ҷорӣ карда нашудааст. дар баъзе минтақаҳо қатъшавии барқ ба гузарондани корҳои профилактикӣ дар зеристгоҳҳо ва хатҳои баландшиддат ва тавассути хатҳои эҳтиётӣ интиқол додани барқ вобаста буд. имрӯз яъне аз 16 апрели соли 2020 корҳои таъмири профилактикӣ дар иншооти асосии энергетикӣ асосан анҷом ёфтанд ва имконият маъён шуд таъминоти барқ дар тамоми ҷумҳурӣ бе қатъкунӣ амалӣ гардад. соли 2017 мақомоти тоҷикистон лимити барқро бекор карданд. баъди ба кор даромадани ду чархаи нерӯгоҳи роғун умеди сокинон ба дастрасӣ ба барқ бештар шуд вале ин баҳор нигарониҳое аз бебарқӣ садо доданд.